назартон дар ин ҳамлаи толибони покистон ки дар шаҳри пешовар ба як мактаб буд ва 140 нафар аз ҷумла 132 нафар наврас ба ҳалокат расид, чӣ назар доред? албатта ҳамлаи гурӯҳи толибон ба як мактаб дар шаҳри пешовари покистон ки дирӯз сурат гирифт, ин боиси нигаронии мост ва ин амал бори дигар ҷомеаи ҷаҳониро водор мекунад ки мубориза алайҳи терроризмро пурзур намояд ва ин хатар ба мақомоти тоҷикистон ба шаҳрвандони тоҷикистон низ як таъсире мерасонад, як ҳушдоре метиҳад, чун ҳар қадаре ки нерӯҳои толибон амин гурӯҳҳо пурзур шаванду амин гуна таркишҳо зиёд шавад, ба кишвари мо бетаъсир намемонад ва худи амин саҳар низ мо ҳамдардии раисҷумҳури кишварро дидем ки дар он ҷо хеле ғазабонӣ будак аз ин амали толибон. ин бемасъулиятии мақомоти қудратии амният ва корҳои дохилаи ҳамун худи покистон аст ки имрӯз устувор нестанд. агар устувор мебуданд пешгирӣ мекарданд ки ин ҳаракатҳои ноҷавонмарда ноодилона не ки боиси марги ин дар гардани инҳо ҳаст, форонафора қиёмат ақаллан ҷавоб медиҳанд. аслан касоне ки ахбори покистонро пайгирӣ мекунанд, бахусус таи 10 соли гузашта ахбори покистонро пайгирӣ мекунанд, ба хубӣ медонанд ки дар ин муддат артиши покистон бо ҳамдастӣ бо ҳамкорони амрикоӣ ва ғарбиашон рӯзона чӣ қадар атфоли бегуноҳ ва кӯдакони маъсумро ба қатл мерасонанд, бахусус дар минтақаҳои қабоилинишин. ин ҳам кушта шудани ин афроде ки ё ин кӯдакони маъсуме ки дирӯз тавассути толибон сурат гирифт, ман мутмаинам ки ин ҷузъе аз хунбаҳо ва ё интиқоми афроде буд ки наздикон ва пайвандони худашонро дар ҳамлаҳои гуногуни артиши покистон дар ҳамдастӣ бо нерӯҳои иёлоти муттаҳидаи амрико ва нерӯҳои ғарбӣ, эътилофи нерӯҳои шимоли атлантика ё нато аз даст додаанд. рости гап ин амалҳои террористие ки хоҳ аз гурӯҳи толибон бошад, хоҳ аз гурӯҳи давлати исломӣ бошад, давлати исломии ироқшон бошад, ин як амалҳои нангине ҳастанд ки ман намедонам ки ба кадом хотир ин амалҳо рӯйкор меоянд, ин амалҳо матраҳ мешаванд дар ҷомеа. Ба ҳар ҳол як саволи нокушода барои ман ҳамин аст ки чаро маҳз кӯдакон мавриди ҳамлаи террористон қарор мегиранд. террористони гурӯҳи толибон бошад ё гурӯҳи давлати исломии ироқшон бошад. ҳамин чиз рости гап барои мо як мафҳумест нофаҳмо.